Консули генералии Тоҷикистон дар шаҳри Санкт Петербург мегӯяд Ҷаҳонбек Азизови 40 сола муҳоҷире ки зоҳиран аз бемории Ковид-19 ҳалок шудааст бо тамоми расму оин дар яке аз оромгоҳҳои ин шаҳр дафн карда мешавад. ҳафтаи ҷорӣ падари ин муҳоҷири фавтида ба Радиои Озодӣ гуфта буд ки наздикон ҷасадро аз сардхона гирифта наметавонанд ва бар илова дафни маит хароҷоти бузург дорад ки оила наметавонад онро пардохт кунад. Вобаста ба ин Идибек Азизов падари Ҷаҳонбек ба сафорати Тоҷикистон чунин муроҷиат карда буд. ба сафорати Тоҷикистон муроҷиат карданем ки мо ёрдам расонанд ки ҳаминҷода фарзанди мо гирифта соз гувронанд ҳаминҷо. Дар навбати худ консули генералии Тоҷикистон дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия Давлат Назризода дар як суҳбати вижа бо Радиои Озодӣ ваъда дод ба ин оила кӯмак хоҳад кард. мехостам ба падари Ҷаҳонбек, ба аҳли оилааш, ба наздиконаш ҳамдардии амиқи худро изҳор созам. Ҷаҳонбек ҳамагӣ 40 сол дошт ва дар ин синни сол аз даст додани ҷигарбанди худ албатта бисёр як талафоти вазнин аст. вобаста ба вафоти Ҷаҳонбек ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки дар ҳақиқат маъмурияти беморхона гуфта буд ки барои ташхис чанд рӯз ҷасад нигоҳ дошта мешавад. он маълумоте ки дар Радиои Озодӣ рафтааст дар бораи 80 000 рубл албатта ин нодуруст аст. он маблағе ки зарур буд ҳамагӣ 50 140 рубл аз тарафи гурӯҳи Бурҳон Муҳиддинов аллакай пардохт шудааст ва маит рӯзи 10 май ба хок супорида мешавад. сипас аз консули генералии Тоҷикистон пурсидем ки дар шароити набудани рафтуомад бо ватан ҳамватанони фавтидаро дар куҷо ба хок месупуранд. ягон ҷои мушаххасе ҳаст ки як рӯз фарзандони фавтидагон тавонанд рафта дар сари гӯрашон дуо кунанд. баъд аз оне ки парвози ҳавопаймоҳо қатъ гардид, мо маслиҳат кардем ки шахсони фавтидаро дар ҳамин ҷо ба хок месупорем ва интихоби мо ба қабристони Белоостровск афтид. ин як қабристони нав аст, дар паҳлӯи шаҳри Санкт Петербург қарор дорад. то имрӯз аз охири мана моҳи март сар карда 9 нафар ҳамватанони фавтидаи мо дар ин қабристон ба хок супорида шуданд. суоли баъдии мо ба консул ин буд ки оё ягон нафари мушаххас ва ё ниҳоде дафни фавтидагонро бар уҳда гирифтааст? аз масъалаҳое ки дар шаҳри Санкт Петербург роҳи ҳалли худро ёфтааст ва оид ба он низоми муайяне мавҷуд аст, ин фиристодани фавтидагон ба ватан ё ин ки дар ин ҷо гурӯҳчӯб кардани онҳо мебошад. аз ҷониби диаспора ба ин кор соҳибкори шинохта Бурҳон Муҳиддинов машғул аст ва ҳангоми рух додани чунин ҳодиса фавти кадоме аз ҳамватанон гурӯҳе ки ӯ роҳбарӣ мекунад ба ин кор машғул мешаванд. ҳамаи масъалаҳое ки марбут ба фиристодан бошад, масалан ё ин ки гурӯҳчӯб бошад, онҳо инро ҳал мекунанд. то ҷои мо иттилоъ дорем дар чорчӯби сафорат ва консулгарии Тоҷикистон ситод ё худ штаби амал мекунад. дар бораи ба чӣ кор машғул будани ин ниҳод Давлат Назризода чунин гуфт. шурӯъ аз охири моҳи март вақте ки дар Федератсияи Россия коронавирус хуруҷ кард ва аз ҷониби роҳбарияти ин давлат баъзе маҳдудиятҳо гузошта шуд, аз ҷумла эълон кардани рӯзҳои ғайрикорӣ ва ин маҳдудиятҳо ба вазъи молии ҳамватанони мо хусусан муҳоҷирони меҳнатӣ таъсири манфӣ гузошт. бисёриҳо бекор монданд. ба ин хотир консулгарии генералӣ ҳамроҳ бо шӯрои ҳамоҳангсозии диаспораи тоҷик ситод ташкил кард ки мақсад аз он кӯмак расондан ба ҳамватанон дар ин шароити душвор мебошад. ба ин ситод кормандони консулгарии генералӣ, роҳбарони иттиҳодияҳои ҷамъиятии ҳамватанон, инчунин теъдоде аз соҳибкорон шомил ҳастанд. дар давоми фаъолияти худ ситод ба зиёда аз 800 оилаи тоҷик инчунин
60 донишҷӯ кӯмаки молӣ дар шакли маводи ғизоӣ кӯмак расонд. ҳамчунин мо мақсад дорем ки дар вилоятҳо чунин кор ба роҳ монда шавад. дар вилояти Новгород чунин кор ба хубӣ ба роҳ монда шудааст. раиси ҷамъияти тоҷикони ин вилоят Довуд ғафуров ба ин кор роҳбарӣ мекунад. онҳо дар ин муддат ба миқдори зиёд ба ҳамватанони мо ки дар онҷо истиқомат доранд, инчунин ба нафақахорон аз ҳисоби мардуми таҳҷоӣ кӯмак мерасонанд. ситод ҳамчунин тасмим гирифтааст ки ба он шаҳрвандоне ки бекор мондаанд кӯмак расонад, то онҳо ба ҷои кор таъмин шаванд. то имрӯз зиёда аз 60 нафар дар ширкатҳои сохтмонӣ ва беш аз 10 зан дар сехҳои дузандагӣ ба кор таъмин шудаанд. ва дар ниҳоят хостем бидонем ки ҳамватанони ниёзманд ки ҳолу шумораашон шояд кам набошад, чӣ гуна метавонанд ситод ё худ штаби консулгариро пайдо кунанду ёрие ба даст оранд? ман мехостам ба ҳамаи ҳамватанон, хусусан ба соҳибкороне ки дар ин рӯзҳои душвор ба штаби мо кӯмак мерасонанд, ба ҳамватанон мустақиман кӯмаки молӣ мерасонанд, миннатдорӣ баён намоям. ҳамчунин ба ҳамаи ҳамватанонамон гуфтанӣ ҳастам ки он талабот, он маҳдудиятҳое ки дар кишвари буду бош ҷорӣ шудаанд вобаста ба паҳншавии коронавирус, онҳоро қатъиян риоя намоянд ва саломатии худро ҳифз кунанд. барои онҳое ки ба кӯмаке ниёз доранд ё бо мушкилии дучор омадаанд, бори дигар телефони доимо амалкунандаи консулгарии генералии гушрас мекунам ва онҳо метавонанд дар дилхоҳ вақт ба мо муроҷиат намоянд. рақами телефон +7 961 611 16 17. با سپاس از دولت نظریزاده کنسولی گنرالии توجیکستان در شهر سانکت پتربورگ روسیه که اوید به مسائل مربوط به مهاجران و دیاسپورای توجیکان در مناطق شمالی روسیه صحبت کرد.